салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам ранги ҳарвақта Рамазон. Аз ҳамин канал боди хатар видеонаворо то охириш тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 2107 шудагӣ то Toyota Camry ки мошинҳои шумоам дар комментария нависондагӣ будем, баъзаншон дар ҳамин ҷа ҳузур доранд. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 152 сомонӣ. касоне ки дар канали мо обуна шидагӣ нестед, то ҳозира обуна шава и дар видео лайкро бигзора. Мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. якум мошини фурӯшии мо мебошад Opel Astra ки соли бароишаш 1999 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 1.6 литр, сӯзишвориш бензин газай, коробка передач механика. нархи мошин 34000 сомонӣ, ба рубл бигардонем 223000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш хачибек. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. дуюм Hyundai Starex соли бароишаш 10000 сол аст ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 2 литр, сӯзишвориш дизел, коробка передач механика. нархи мошин 25000 сомонӣ, ба рубл бигардонем 164000 рубл мешавад. мошина мотораш вагония, гуфтагие ки бием бинен, маслиҳат мекунем агар харидори аниқ бошед. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо обуна шидагӣ нестед, то ҳозира обуна шава и дар видео лайка бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. сеюм ваз 21099 соли бароишаш 2004 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 1.7 литр, сӯзишвориш бензин газай, коробка передач механика. нархи мошин 17000 сомонӣ, ба рубл бигардонем 111000 рубл мешавад. ранги мошин сербиристия, кузаш седан мебошад. мошин срочно фурӯхта мешавад. 10 моҳи дига сурок дорад, документош 4 баллони нав дорад, фарош ксенин мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум Mercedes-Benz E-Class соли бароишаш 1988 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар кони бодом. объём мотораш 2 литр, ки сӯзишвориш дизел, коробка передач механика. нархи мошин 18000 сомонӣ, ба рубл бигардонем 118000 рубл мешавад. ранги мошин сербиристия, кузаш седан мебошад. мошина состояниша нормални гуфтеса. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо, метавонед муроҷиат кунед. панҷум Opel Zafira соли бароишаш 2003 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. объём мотораш 1.8 литр, сӯзишвори бензин газай, коробка передач механика. нархи мошин 55000 сомонӣ, ба рубл бигардонед 360000 рубл мешавад. харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти муфассалтарро аз худашон гиред. шашум Opel Duty соли бароишаш 1995 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 1.6 литр, сӯзишвори бензин газай, коробка передач механика. нархи мошин 20000 сомонӣ, ба рубл бигардонем 131000 рубл мешавад. ранги мошин сабз аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳуҷҷатош 5 моҳи дига сурок дорад. мотораш 1.6 простоя, радной краскашай гуфтеса. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти муфассалтарро аз худашон гиред.
هفتم نکسی دایو سالی برایش 1994 در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در شهر کولاب. ابیوماتورش 1.6 لیتر سوزشواری بنزین گاز. коробка передач механика. нархи мошин 13000 сомони. баробл бигардонем 85000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия кузаш сидан мебошад. اگر خریداری انیق باشید مرحمت رقمهایشان در روی اکران شما میتوانید مراجعت کنید و معلومات مفصل تر را از خودشان گیرید و ما میگذاریم بعد دیگر ماشینی فروشی. هشتم وز 21 سالی برایش 2004 در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در باختر قرآن تپه. ابیوماتورش 1.6 لیتر سوزشواری بنزین گاز. коробка передач механика که نرخ ماشین 13500 сомони. баробл бигардонем 88000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия кузаш сидан мебошад. мошина ходовоиш нав мебошад, нав кардагиан. документош солонаш тамом шидагӣ. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. نهم Toyota Camry سالی برایش 2007 که در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در شهر خوجند. ابیوماتورش 2.4 لیتر سوزشواری بنزین گاز. коробка передач автомат. нархи мошин 69000 сомони. баробл бигардонем 452000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан мебошад. اگر خریداری انیق باشید مرحمت رقمهایشان در روی اکران شما میتوانید مراجعت کنید و معلومات پورا را دریافت کنید. دهم وز 2107 سالی برایش 2010 در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در شهر دوشنبه. ابیوماتورش 1.5 لیتر که سوزشواری بنزین گاز. коробка передач механика. нархи мошин 8000 сомони. баробл бигардонем 52000 рубл мешавад. ранги мошин сирх аст, кузаш сидан мебошад. мошина аккумуляторш нав мебошад, 4 та баллони нав дорад, срочно фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11 وز 2115 سالی برایش 2004 در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در کولاب. ابیوماتورش 1.5 لیتر که سوزشواری بنزین نه. коробка передач механика. нархи мошин 14100 сомони. баробл бигардонем 92000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия кузаш сидан мебошад. мошина состояниша зури бад гуфтеса молодёжная гуфтест. дальше ба телефон мегум. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12 газел соли бароиш 2006 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш 29500 сомони. баробр бигардонем 193000 рубл мешавад. мошина рулаш гидравлик мебошад. агар харидори аниқ бошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. 13 Opel Sedan соли бароиш 1995 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. ابیوماتورش 1.6 لیتر сӯзишвориш бензин газай. коробка передач механика. нархи мошин 22000 сомони. баробр бигардонем 144000 рубл мешавад. ранги мошин кабут аст. мошина гуфтест 1 сола ҳуҷҷат дорад, газ бензин. агар харидори аниқ бошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. 14 Opel Vectra Простой соли бароиш 1992 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. ابیوماتورش 1.6 لیتر
سوزشواری بنزین، گازای коробка передач، механикаи нархи мошин 24000 сомонӣ ай. Ба рубл бигардонем 157000 рубл мешавад. ранги мошин сирх аст, кузаш седан мебошад. мошина мотораш 1.6 простой ай, 4 баллони нав дорад. берасход агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 15 Daewoo Leganza соли бароишаш 1998 ай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 1.8 литр ай. сӯзишвориш бензин, газай коробка передач, механикаи нархи мошин 23000 сомонӣ ай. ба рубл бигардонем 150000 рубл мешавад. ранги мошин зард аст, кузаш седан мебошад. мошин камтара ходовоиш кор дорад, гуфтестай. задни камера дорад. 8 моҳи дига документош мебошад и тонировкаш. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар. Сарбаланду хонаобод бошед.